агар шумо як тамошобини доимии канали мо бошед, пас эҳтимол шумо аллакай медонед ки мо видеоҳои зиёди ин форматро дорем. Аз ин рӯ ман вақти зиёди шуморо намегирам ва дар ин видео ман 10 видеои ғайриоддитаринро омода кардам ки то ҳол касе шаҳр надодааст ва ҳамчун бонус дар охири ин видео ман ба шумо видеои дигареро нишон медиҳам ки кафолат дода мешавад ки шуморо ба ҳайрат меорад. аз ин рӯ бароҳат шавед ва мисли ҳамеша дар канали Некатоб обуна шавед ва аз тамошо лаззат баред. рафтем. ман фикр мекунам ки шумо аллакай дар бораи кӯли пурасрор Лохнес шунидаед. ҳамин тавр ба наздикӣ онҳо камераро дар ин ҷо фурӯ овардаанд ва аҷиб он аст ки онҳо чизи хеле ғайриоддиро мушоҳида карданд. гарчанд ки ин махлуқро дидан душвор аст, шумо андозаи бузурги онро равшан дида метавонед. барои муқоиса ласос ки дар пеш аст, дарозияш беш аз ба ним метр мерасад, аммо то ба ҳол касе хусусияти ин видеоро шаҳр надодааст. каметара дар хизмати шумост. ба гуфти шумо ин чӣ махлуқ аст? шикорчии амрикоии Пол Фриман бисёр йитиҳоро ба навор гирифтааст. вай дар сайёраи мо бисёр чизҳои нофаҳмотаринро пайдо мекунад. Фриман бифутро ҳамчун як махлуқи калон бо пашми қаҳваранг таҳсир кард. дар омади гап дар ин ҷо осори ӯ аст. дар ҳақиқат сифати видео чун ҳамеша паст аст, аммо ин танҳо таваҷҷӯҳро ба видео зиёд мекунад ва аллакай дар соли 1994 Фриман бо аксҳои худ тамоми ҷаҳонро ба ҳайрат оварда буд. дар кӯҳҳои кабуд ӯ як нав махлуқи мӯйсафедмонандро ба навор гирифт ки аз афташ ба наворбардорӣ аҳамият надодааст. пас аз ин Фриманро ҳазорон нафар танқид карданд, бинобар ӯ аз кораш маҳрум шуд. бо вуҷуди ин бисёре аз муҳаққиқон ин видеоро то ҳол ҳақиқӣ эътироф карданд ва ба фикри шумо Фриман дар ин видео чиро ба навор гирифта буд? навори зерин ба наздикӣ дар Русия ба навор гирифта шудааст. чун маъмул ҳама чиз ҳамеша ларзон аст ва ба бозии компютерӣ монанд аст, аммо ба эҳсосоти одамон диққат диҳед. Он идёт! Он бежит! Он встаёт! Он идёт! Он бежит! аз як тараф маълум аст ки онҳо воқеан метарсанд, аммо аз тарафи дигар агар нигарем ба назар чунин мерасад ки онҳо барои беҳтар аксбардорӣ ва наворбардорӣ кардани ин махлуқ ба ӯ худашон наздик мешаванд. Он идёт! Он бежит! Он встаёт! дар ҷое дар авоили моҳи декабр духтаре аз Калифорния дурахши равшанеро дар осмони ёлот мушоҳида мекунад, чизе ки аз кайҳон афтода аз паси худ изи бузурге гузошт. вай сарфи назар аз абрнок будани ҳаво объекти мунавваре хеле равшан намоён буд. баъдтар маълум шуд ки бисёре аз одамон ин падидаро мушоҳида карданд. бинобар ин ман боварӣ дорам ки ин қалбакӣ нест. вақте ман дар шаҳри худ дар Ставропол низ чунин чизеро дидам. вақте ки ман аз хона баромадам ба осмон нигаристам, нуқтаи равшане дидам ки нурро ба самтҳои гуногун пароканда мекард ки баъд аз он дар атрофи ин объект гирдоб ба амал омада тамоман бухор мешуд. аммо баъдтар маълум шуд ки ин сар додани ракетаи Топол мебошад. аммо он чизе ки дар видеои қаблӣ буд нест. дар бораи ин видео шумо фикратонро дар комментария нависед. хабарнигор Лора Бундок дар наздикии қароргоҳи сарвазири Бритониё меистад ва ногаҳон аз паси ӯ зане пайдо шуд ки ба ӯ хеле монанд буд. шахси ношинос як хел сохт, мӯй ва ҳатто либос дошт ва аз ҳама тааҷҷубовар ин буд ки дар паси ӯ қарор дошт. бисёре аз корбарон пешниҳод карданд ки дар матриса ягон норасоӣ ба вуҷуд омада бошад ё ин ки ягон чизи ғайриоддӣ аст ки ҳанӯз шаҳр дода намешавад. зимнан дар як моҳи охир наворҳои моро беш аз 171 000 нафар тамошо карданд. ташаккур ба ҳамаи онҳоне ки фаъоланд, аммо ба статистика агар бинем ҳамагӣ аз 171 000 нафар 89%-ашон ба мо обуна шудаанду халос. аз ин рӯ аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам ки тугмаи обунашавиро дар канал зер кунед то шумо видеоҳои нави моро аз даст наҳдиҳед. акнун биёед видеоро идома медиҳем. навори зеринро дурбинҳои назоратӣ дар беморхонаи Ҳиндустон сабт карданд. ҳатто посбонҳо ҳам фаҳмида натавонистанд ки дар ин ҷо чӣ рӯй дода истодааст. аробача зиёда аз 100 метр масофаро бе ягонёрӣ тай кард. баъзеҳо боварӣ доранд ки ин ҷинест ки дар ин аробача нишастааст. дигарон боварӣ доранд ки ин танҳо як тарҳ ва як тасодуфи ғайриоддии вазъият аст. наворҳо нишон медиҳанд ки дар аввал аробачаи маъюбӣ танҳо дар он ҷо меистад ва барои ҳаракат кардани онҳо ягон нишебие вуҷуд надорад. аммо вақте ки аробача ба ҳавлӣ баромада андаке боз истод ва баъдан гашта ҳаракатро давом медиҳад. дӯстони азиз, ба фикри шумо он чӣ буда метавонад?
дар шаҳри талидаи иёлати Агайо як дарахти ғайриоддӣ пайдо шуда буд, ки аз дарун месӯхт. Видеои вирусӣ дар зимистон пеш аз соли нав нашр шуда буд. бисёри одамон фикр мекунанд, ки ин қалбакӣ аст, зеро ки ин имконпазир нест. бо вуҷуди ин метавонад ба дарахт ягон раду барқ зада бошад, аммо ба ҳар ҳол ин навор таваҷҷӯҳи зиёди корбарони интернетро ба худ ҷалб кард. ин расмҳо дар соли 2003 пайдо шуданд ва дарҳол ҳамаро ба ҳайрат оварданд. оҳуи мурда чӣ тавр ба сутуни баландиаш қариб ба 8 метр афтод. бисёри одамон ба ин ҷо омаданд ва шахсан худашон шоҳиди ин ҳодиса шуданд, ки ҳар як варианти худро пешниҳод кард, ки чӣ гуна ин кор шуда бошад. дар байни ин вариантҳо чунин вариантҳо буданд, ки гӯё ягон инопланетянҳо оҳуро бардошта бошанд ва аз ҳаво ба замин партофта бошанд. ва аз ҳама фикри мантиқияш дар байни ин вариантҳои фикрҳои онҳо ин буд, ки гӯё ки ягон поезд бо зарбаи сахт бо суръати баланд ба оҳу зада бошад ва оҳу дар болои ин синчӯб афтода бошад. аммо дар бадани оҳу ягон намуд зарба дида намешавад. аз ҳамин сабаб ин вариант ҳам мо қабул намекунем. аз ҳама варианти мантиқӣ ба назари мо чунин аст, ки уқоб ё ки ягон паррандаи дигар метавонад ӯро бардошта бошад. аз сабабе ки ӯ вазвин аст, натавонистааст, ки то охир ӯро барад ва аз ҳамин сабаб ӯро партофта бошад. хуб, ба ҳар ҳол версияи худро дар зери комментария нависед. шояд ки шумо ин муамморо ҳал кунед. ин махлуқи аҷиб дар минтақаи захиравии наваҷои Ҳиндустон ба навор гирифта шудааст. дар аввал чунин менамояд, ки ин расм ё ҳатто санг аст, аммо пас аз чанде он ба ҳаракат оғоз мекунад ва баъд аз чаҳорчӯба гурехта мешавад. видео албатта ба мисли ҳамешагӣ ларзон аст, аммо ба назар чунин менамояд, ки он монтаж карда нашудааст. салом дӯстон, ба муносибати омадани моҳи шарифи Рамазон мо ба шумо як аксия эълон мекунем. дар аксияи мо 10 чиз дохил мешавад. нархи аксия бошад 2900 рубл. якам Қуръони Карим бо забони арабӣ, ки варақҳояш зард аст ва навишташ сиёҳ аст барои одамои калонсол, ки чашмояшонро намезанад. дуюм дар аксия дохил мешавад як ҷойнамози ғавси аддолӣ, ки 1:1.5. сеюм ҷойнамози кармани аст, ки кожа ва туралниай беҳад хуб аст. чорум оби замзами тоза айхиди Арабистон. панҷум шашум як мисвок бо футляраш ва ҳамчунин як пастае, ки лечебниай тоза гиёҳиай ва ҳамчунин бародарое, ки дандонашо хун мебаранд, метавонанд ки истифода баранд. ҳафтум як духии тозаи оригинале, ки аз Дубай бушт дар либоса 3 рӯз мемонад. ҳаштум ва наҳум як таспиҳ сангӣ ва ҳамчунин як электронни таспиҳ, ки бо футлярашай. даҳум як собуне, ки аз сиёҳдона тайёр шудааст, пӯсти рӯйро сафед мекунад ва ҳамчунин лечебниай. бародарое, ки дар Москва қарор дорем, мехоҳем аксияи идонаи худро омада аз офис гирен. зардно мо шумора ҳиҷомаи бепул, ҳифитобочкаи бепул ва ҳамчунин массажи бепул